салом дӯстони азиз, рӯзи аввали рамазон ба ҳамаатон муборак бошад. бигзор рамазони пурфайзу баракат, пур аз некиву хурсандиҳо бошад. ростӣ мо чанд рӯз пеш ба магазин рафта будем ва видео карда будем, дар телефон буд. имрӯз хостам ҳамин видеоро яъне партон ба канал. мо ба магазини галамарт рафтем. хело посудаҳои зебо дорад, ҳар хела, ҳам арзону ҳам қимат, скидкаҳо. ман хостам аз ин ҷо ягон посудаи хушрӯ гирам. афсӯс, чизе ки ман мехостам рости гап наёфтам, лекин ана ҳамин қулабҳои гирдро гирифтам. мо дар ин ҷо ба хона омадем. акнун чизҳои харидамро кам кам ба шумо нишон медиҳам. дар ин ҷо чӣ хеле ки гуфтам, ҳамон қулабро гирифтам ва ана ҳамин хел чизҳои даркориро гирифтам барои субҳона. ҳамин талкушка барои картошкаро гирифтам ва ана ҳамин хел каталкача гирифта будам. каталка порошок бӯяш маъқул шуд гирифтам ва инро барои духтарам ва инчунин карандаш барои утюг тоза кардан. худухат экспертиза мегузаронем. дар ин ҷо бошад ман чизҳои харидамро шуста мемонам. дар ин ҷо рӯзи дигар аст ва ҳозир ман як субҳонаи осонакак яъне омлет тайёр мекунам. дар аввал ана михел 2 тухмро мегирем, камтаракак мувофиқи таъм намак карда мекобем. чӣ хеле ки дида истодед. ва 2 қошук шир ё ин ки кефир мерезем. боз ҳам мекобем. акнун кабутиро ҳамроҳ кардам, боз ҳам омехта мекунем. акнун ҳасибчаҳоро ман гирд яъне сосискаҳоро гирд реза кардам. ба маҳсулотамон омехта мекунем ва дар тобаи тасфон 1 қошуқ равған рехта дар алоби пастакак маҳсулотамонро 5 дақиқа ё ин ки боз нигоҳ кунед, рӯяш агар сахт шуда бошад яъне пухта тайёр шудааст.
Ана сарпӯши дегро мепӯшам. омлети мо тайёр шуд қариб. акнун дар рӯяш сир мечӯшем. камтаракак сир ҳам мувофиқи таъм. ва 1-2 дақиқаи дигар сарпӯшашро пӯшонда мемонем. ана субҳонаи болаззати мо ва осони мо тайёр шуд. дарунашро мебинем. хушре пухтааст, аҷоиб омадааст. маззаашам хело аҷоиб аст. акнун барои абед, яъне ки нисфирӯзӣ хӯрок тайёр мекунем. дар ин ҷо дар каструл ё ин ки қуттӣ ман об мондам ва дар дигар тарафаш бошад дар тоба равған мерезам, дар тобаи тасвон. чихеле ки мебинед гӯштро дарозрӯя реза карда намак кардам. акнун равған ки тасвон шуд ба тоба андохта мепазем дар алоби миёна. барои мулоим омадани гӯшт сарпӯшашро мепӯшем. дар ин ҷо оби мондаи ман ҷӯшид, яъне ба ҷӯш омад. акнун намак меандозам ва мувофиқи таъм ягон приправа паприка андозед ва ба он макаронро андохта то пухтанаш нигоҳ медорем. чӣ хеле ки дида истодед. барои начаспиданаш мекобем анами хел. ва дар тарафи дигар бошад гӯшти мо тайёр шуда истодааст. ин макарон по-флотски хело хӯроки осон ва тезпазаст, ки дар ягон вақт агар вақт набошад метавонед тезакак тайёр кунед. боз ҳам хело болаззат аст. албатта ин барои он одамоне ки намедонанд. барои боз ҳам болаззат шудани гӯшт ва сурхтар шуданаш камтаракак паприка, яъне болгари сурх андохтам. хӯроки мо қариб тайёр шуд. гӯшт пухт. гӯштро ба зарф мегирем, ба дигар зарф. равғани дегамонро холӣ мекунем. ва мемонем боз тасвон шавад. ва макаронро ки пухт аввал ба оби хунук тар карда баъд ба дегамон меандозем, то кофтан мегирем то обаш ба ҳазур хуш шавад. раҳмат духтаро ки моро дастгирӣ мекунед, видеоҳои моро тамошо мекунед, суханҳои нағз менависед, лайк мегузоред. худованд аз ҳар яки шумо розӣ бошад ва он касоне ки ба канали мо обуна нашудаанд, умедворам ки обуна мешаванд ва видеоҳои мо ба онҳо низ писанд меояд.
ما هم کوشش میکنیم که ویدیوهای نو و نو رو پیشکش شما گردونیم. خیلی که دیده ایستادید ماکارون رو به دیگ انداختم تا آبش خشک شدنش. اکنون کم کم کوفته میستم. ماکارونی ما آبش خشک شد. گوشت سرخ کرده ما رو همراه میکنیم با ماکارون. شما میتوانید از فرش استفاده برید. انا میخوام همش رو با هم آمیخته کرده با لیلی یا این طبق میبرداریم. موافق طعم میتوانید زلین ریزید برای خوشبوی و باز هم با لذت‌تر شدن خوراک. ببینید چقدر زیبا و با لذت است. خیر دوستان، در همین جا ویدیوی خود را به آخر میرسانم. تا ویدیوهای آینده در پناه خدا باشید.